дар шаҳри Душанбе чемпионати Тоҷикистон оид ба бокс миёни калонсолон баргузор шуд. Рақобатҳо тӯли 4 рӯз идома карданд ки беш аз 200 тан мужзанҳои кишварро гирди ринг ба ҳам овард. дар чемпионати мазкур беш аз 200 варзишгар дар ҳайати 8 даста шаҳри Душанбе, вилоятҳои Хатлону Суғд 2 дастагӣ ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳру ноҳияи Тобаи Марказ бо ҳайати 1 дастагӣ дар чемпионат ширкат варзиданд. хувозмоҳиҳо аз 2 то 6 апрел аз рӯи вазнҳои шомили бозиҳои олимпӣ 8 вазн миёни мардон, 5 вазн миёни бонувон сурат гирифтанд. миёни бонувон аксар иштирокчиёнро дастпарварони мактаби бокси шаҳри Душанбе ташкил медод. миёни мардон бошад анқариб аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ варзишгарон барои дарёфти унвони қаҳрамонӣ мубориза бурданд. миёни бонувон дар вазни 51 килограмм Сумая Қосимова ба Рӯҳафзо Қаландарова ғалаба намуда чемпиони Тоҷикистон дар соли 2020 гардид. дар вазни 57 килограмм мақоми аввалро Миҷгона Самадова ишғол кард. Миҷгона дар рақобати ниҳоӣ бар ҳарифаш Мадина Абдулхолиқзода зафар ёфт. дар вазни 60 килограмм бар муштзанбонуи маъруфи кишвар Шоира Зулқайнарова касе баробар ҳунарнамоӣ карда натавонист. дар ин вазн Шаҳло Раҳимова мақоми дуюм, Мавлуда Асадова ва Мавлуда Нозимова дар ин вазн зинаҳои сеюми ифтихориро моли худ сохтанд. Идимо Холова дар вазни 69 килограмм чемпиони Тоҷикистон миёни бонувон дар соли 2020 гардид. варзишгари шаҳри Душанбе Каримова Фарзона дар вазни 75 килограмм ғолиби чемпионати Тоҷикистон гардид. рақобатҳо миёни мардони ҷолибу диданӣ сурат гирифта, дар вазни сабук Муҳаммад Абдусамадзода дастпарвари мактаби бокси вилояти Суғд зинаи аввалро ишғол намуд. дар вазни 57 килограмм Бахтовар Сагизов аз вилояти Хатлон зинаи аввали ифтихориро моли худ сохта нишони тиллои чемпионатро ба гардан овехт. дар вазни 63 килограмм Абдураҳмон Ёқубов аз вилояти Суғд мақоми аввал ва нишони тиллои чемпионати Тоҷикистон оид ба боксро соҳиб шуд. дар вазни 69 килограмм мақоми аввалро Саид Икром Амонов аз шаҳри Душанбе ба даст овард. Саид Икром дар финал бар дастпарвари мактаби бокси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Шорух Оғоназаров ғалаба ба даст овард. дар вазни 57 килограмм бошад Бахтиёр Мирзомуҳаммад аз шаҳри Душанбе бар намояндаи вилояти Суғд Замирбек Қаюмов ғалаба ба даст оварда чемпиони Тоҷикистон дар соли ҷорӣ гардид. дар вазни то 81 килограмм Аҳмадҷон Саидов аз шаҳри Душанбе баъд аз он ки дар финал Некрӯз Шариповро шикаст дод, чемпиони Тоҷикистон гардид. дар вазни то 91 килограмм Давлат Болтаев аз шаҳри Душанбе ғалаба ба даст оварда унвони чемпиониро моли худ сохт. дар вазни ҷамъи 91 килограмм Сиёвуш Зуҳуров аз шаҳри Душанбе бар Ҷаҳон Қурбонов аз вилояти Суғд дар финал ғалаба кард ва нишони тиллои чемпионати Тоҷикистон оид ба боксро ба гардан овехт. ҳамин тавр ғолибон аз рӯи 8 вазн миёни мардон ва 5 вазн миёни бонувон муайян шуда бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд ки ҳамакнун ғолибони чемпионати мазкур Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ хоҳанд кард.